Салом алейкум, ёру дӯстон, муҳтарам мухлисои футбол. Дӯсто, бозӣ дар майдончаи варзишӣ Ақидаи Зарафшон, ноҳияи Мастчоҳ, байни дастаҳои Мастчои Ҳоҷи Амиров ва Ваҳдати Сомониён. Дӯсто, ҳоли ҳисоби бозӣ якум тайн аст, 1-0 бар фоидаи дастаи Мастчоҳ аст. Дӯсто, дастгирии ҳар ду дастаро фаромӯш мекунем. Мухлисои ҳар ду даста ҳатман якдиги лайка мегузоред барои ҳамин дастаи худ, худ комментарии хуб мегузоред, то бегоҳ, худо хоҳад, ин бозиро барои шумо дар канали худ ҷой мегузорем. Дӯсто, бозӣ хеле сахт рафта истодем то дар майдони ин варзишӣ. Мардуми Сомонӣ хеле умедвор аст, ки дастаашон пирӯз ояд дар ин бозӣ, ва инчунин мардуми дастаи Мастчоҳ низ умедвори калон аст. Ҳоло пирӯзӣ айни замон дар дасти дастаи Мастчоҳ аст. Дӯстомона, мана довари миёна акои Ҷаҳонгир ҳамин бозиро ба ӯҳда гирифтагӣ ҳастанд. Худо хоҳад, бозӣ хуб мегузарад. Чизгапчи, чизгапчи, қиғиш киде бой матоли. Дигар мухлисо, дигар мухлисо. Повтор шума. Ман мухлиси мачо ҳаям. Ой, ой, кунед. Рақси ҳиндӣ мерафт. Чера ҳиндиски? Кай одам Ҳиндистон дар инҷа? Дастаи Мастчоҳ дар бахши якум бозӣ ҳар ду команда чун як бозӣ ишғол кард. Ман овоз медиштам. Ҳар дӯсто, видеоро лайк мемонед, комментарии хуб ҳамчунин мегузоред, дӯсто.